Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Нокаутиҷи қарор доред ва мо имрӯз оиди сайру гашт кардани Нурулло Алиев дар Нью-Йорк ва хабарҳои нав аз ҷаҳони варзиши ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Сараввал каме дар бораи UFC. Чемпиони пешинаи вазни сабуки ташкилоти UFC Ҳабиб Нурмагомедов оиди дӯсти наздики худ Ислам Махачев фикрҳояшро иброз дошт. Суханҳои Ҳабиб Нурмагомедов: Ислам дар баъзе ҳолатҳо шояд аз ман дида беҳтар бошад. Агар Ислам Чарлз Оливейраро шикаст диҳад, баъд аз он Бенеил Дориушро ва баъд аз он бозии якчанд ҷанговари дигарро, ӯ метавонад беҳтарин ҷанговари вазни сабуки ҳамаи давр гардад. Ӯ айни ҳол ҳамин гуна мақсад дорад. 30 сола мебошад, аммо UFC бояд ин гуна имкониятро барои Ислам муҳайё созанд. Оиди Бенеил Дориуш чӣ гуфтаниям? Бенеил Дориуш барои муҳорибаи чемпионӣ хело наздик аст. ӯ дар кунромаи худ 7 ғалабаи пайҳам дорад. Вақте ки UFC ба ӯ имконияти муҳориба карданро дод, ӯ ҷароҳат бардошт. Аз ҳамин хотир гуфтаниям ки вақте ки Бенеил барқарор шавад, ӯ бояд бо беҳтарин ҷанговарони дар вазн қарор дошта мубориза барад ва баъд аз он ӯ метавонад барои камарбанд мубориза барад. Бенеил бояд барои номзади камарбанд ҷанг кунад. А Ислам Махачев бошад, бояд бо Оливейра барои камарбанди вазни сабуки UFC мубориза баранд. Ин фикри шахсии ман аст ва ман фикр мекунам ин аз рӯи адолат аст. Дар октагон ду ҷанговаре бо ҳам вомехӯранд ки яке 11 ғалабаи пайҳам дорад ва дигаре бошад 10 ғалабаи пайҳам. Бигзор набард кунанд ва беҳтарин ҷанговар дар он ҷо муайян мегардад, гуфт Ҳабиб Нурмагомедов. Албатта агар ин гуна муҳорибаро худи президенти ташкилот Дана Вайт ташкил кунад, ин беҳтарин муҳориба мешавад. Аммо айни ҳол аз тарафи матчмейкерони UFC ин гуна эълони ҷангро мо надида истодаем. Интизори эълони расмӣ мешавем. дӯстон, дар зери видео нависед ки муҳорибаи Ислам бар зидди Чарлз Оливейра ба шумо шавқовар аст ва агар ин муҳориба баргузор шавад, ки чемпион мешавад? Дар зери видео ҳатман ҷавоби худро нависед ва мо мегузарем ба хабари дигар. Генри Сехудо ба Ҳабиб Нурмагомедов туҳфа кард. Ҳангоми вохӯрӣ, Сехудо ҳодисаеро дар хотир овард ки чӣ гуна ӯ бо Абдулманаб Нурмагомедов аввалин бор дар Абудаби шинос шуда буд, ки падари Ҳабиб Нурмагомедов аз Сехудо хоҳиши акс гирифтанро карда буд. Ин барои ман ифтихор буд, тасдиқ кард Сехудо, ва онҳо дар он ҷо хуб ҳамсӯҳбат шуда буданд. Баъд аз ин Сехудо аз Ҳабиб хоҳиш кард ки туҳфаро кушояд, аммо Ҳабиб ба Сехудо гуфт ки худат боз кун, ва дар он ҷо акси Ҳабиб бо падараш дар болишт буд. Аз ин гуна туҳфа Ҳабиб хело хурсанд шуд ва онҳо якҷоя акси хотиравӣ гирифтанд. Хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. чӣ хеле ки аз видеои пештара ба мо шумо маълум аст, дӯстон, Нурулло Алиев айни ҳол дар Амрико қарор дорад ва дирӯз ӯ дар шаҳри Нью-Йорки Амрико сайру гашт дошт ва бо ҳамроҳии Фаррух, соҳибкори тоҷике ки дар шаҳри Нью-Йорк зисту зиндагонӣ мекунад, вохӯрданд. Наварҳо аз ҷараёни вохӯрӣ ва сайру гашт кардани онҳоро марҳамат худатон тамошо кунед. Фаррухуко, ты чё, наш гид сегодня? Садитесь, братья. Не, ты скажи сегодня сейчас куда, как, чё? Короче, по парку сейчас будем тур делать. Маша. Садитесь. Арба электрический пол. Ага. Сколько деревьев, брат? 26 000. В этом парке, да? 26 000. Вот здесь Victorian Garden. Ага. Детский парк. Ага. 35 миллионов посетителей каждый год. Сколько посетителей каждый год? 35 миллионов. Короче, Сколько скамеек ты сказал тут? 3000 скамеек. Ага. Здесь вот бейсбольное поле. Ага. А слева карусель. Вот здесь карусель, да? Да. Дом, где можно играть шахматные шашки. Ага. Фильм, как называется? Джон Уик? Не. Independence Day, День независимости. Ага. Да. Брат, если что, у нас денег нету, знаешь, да? Гонорара вы. Сюда же нельзя, брат. Нам можно. Не нам, а тебе, да, брат? Не, можно, да. Вот. Короче, это самое знаменитое место в парке, Ему тоже оказывается. что поставить свое имя вот на земле Ага. стоит $25 000. Вау. Это по информации 2015 года. Я сейчас не знаю, может дороже. Можно на наше имя тоже поставить? Можно. $25 000 на 5 лет. Не нужно тогда. Что, брат? Фильм Дженнифер Лопес,
горничную манхета не было. Ага. Еще ночь в музее, когда динозавры же по парку. Ага, этот парк, да? Где динозавры сейчас? Кохшонка такая, да? Короче, вот сейчас, если помните, красиво. один дома. Ага. Дома, короче, было снято вот в этом. Где фонтан? Ага. Вот этот фонтан, да? Вот сейчас. Бомбовый вид тут. Короче, тайор ты что? О. Брат, осторожно. реально Вот этот фонтан, да, брат? Да. Короче, много хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои охири аз ҷаҳон варзиши ММА. ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки рӯзҳои наздик дар шабакаи ютуби мо пахши мустақим, яъне прямой эфир бо Нурулло Алиев пешкаш мегардад. аз ҳамин хотир зангулачаро гирён кунед то ки аз баромади видео бехабар намонед. лайкро барои пешравии шабакаи Knockout TG зер кунед. раҳмат ки видеоролика то охир шо тамошо кардед. то видеоролики навбатӣ, хайр.